Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе бозори 9 километр қарор дорем. Ба шумо нархнавоҳои тахта, шифер, арматур, семент, ДВП, ДСП, ЮСБ, ҳамаи намуд симо, аробаи якчарха, сеткаҳоро гап мезанем. Видеоро то охирша тамоша кунед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман зангулаш қатъи обуна шаведу я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардаистем. Гузаред, тамоша кунед. Агар аз канал наёфтед, ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк, дӯстони азиз. Рафтем. Семент ёқут астай, агар обтое боша 1000 та боша 39 мешава. Агар ки камтар якта боша, дута боша, мисол 39 30 мешава. Агар ки арматур парматур харид боша, бо арзонтарак меша. 500 чам астай, 500 юон. 500 юон 49 мешава. Уқоби семент ҳастай, уқоб семент 48 мешава. Ишам юоне. Тахта 12 ба 4 метра. Донаш 60 сомон. 15 ба 4 метра. Донаш 75 сомон. 12 ба 4 6 метра. Донаш 90 сомон. 15 ба 4 6 метра. Донаш 115 сом. 12 ба 4 6 метра. Донаш 90 сом. 12 ба 25 6 метра. Донаш 58 сом. 10 ба 4 5 метра. Донаш 65 сом. 10 ба 4 6 метра. Донаш 73 сом. Димовкаи заводской. Донаш 78 сом. Холаро мегирем я тойро мегирем. 12 ба 4 4 метра. Донаш 32 сом. 12 ба 4 6 метра. Немиё? Донаш 90 сом. 10 ба 2,5 6 метра. Донаш 46 сом. 15 ба 45 6 метра. Донаш 139 сом. Не, 4 ба 15 пара. Донаш 120 сом. 15 ба 2,5 4 метра. Донаш 45 сом. Рекау. Рекаи 5 ба 2,5. Я? Не, у яким геш. Вай донаш 25 сом, 6 метрш. 4 ба 2 астай, донаш 24 сом. 4 ба 4 астай, донаш 44 сом. 5 ба 5 астай, донаш 46 сом. 7 ба 2,5 астай, 6 метра. Донаш 33 сом. 15 ба 45 5 метра. Донаш 118 сом. 15 ба 4 5 метра. Донаш 111 сом. 10 ба 2,5 4 метра. Донаш 30 сом. 10 ба 2,5 6 метра. Донаш 44 сом. Тамом? Ҳа. Ин вобаста ба курс ҳам аст. Курс ҳар рӯз бозӣ мекунам. Шифер Ленск район. Аввал барориш ай. Аввал барориш камтар занзадагӣ баромадагай. Ҳозир хубтар шудааст. Донаш 49 сомон. Аз шифери текстил донаш 52 сомон. Агар ки бисёртар бигирад, обтои 1000 та боло боша 51. Ҳамон ду намуда фақат. Ду намуда шифер. Арматури 10 сомон саноат. Метрш 3 сомон 90 дирам. Арматури 18. Тонна қати чӣ хел меғалта? Тонна воситаи заводи Ваҳдат астай, заводи Ленский астай, заводи Мискамина, се заводай. Ҳар завод ҳар хелай. Мисол? Ваҳдат астай 6700, Сомонсаноат астай 7500, Мискамина астай 7500 шам. Размерош фарқ намекунад, тонна да мезанад? Арматури 12 3 метра, метрш 4 сомон 30 дирам. Арматури 14 Ваҳдат, метрш 5 сомон 40 дирам. Арматури 12 Мискамина, метрш 4 сомон 35 дирам. Арматури 12 Ваҳдат, метрш 4 сомон 40 дирам. Иш 12. Уши? Шон 12, ҳардаш 12. Арматури 16 Ленский район, метри 6 сомон 50 дирам, печатдор. Арматури 14 ваҳдат метраш 5 сомон 30 дирам 4 метраш. Арматури 10 сомон саноат метраш 4 сомон 20 дирам. Вобаста грамма чанд намуд грамма. Бо чи аст? Аробаро меяд гап занем. Ароба 330 сомон сар мешавад, ҳар хела. Вобаста чарха. 330 сомон. Уш? Уш 350 сом, чархиш калона. Ушам 450 сом, чархиш калона. Арматури 11 74 метраш 6 сомон 30 дирам. Фақат ҳамон аст, сим. Сими 6 килош 8 сомон 70 дирам, тонаш 8700. Сими визани килош 12 сомон, сими 3 килош 11.5 сом, сими 4 килош 11.5 сом. Сафедаш қиматтаракаи сиёҳай нарх намош. Ҳамаша гап занем изи? Толи эронӣ як донаш 250 сомон оптовӣ. Талшинаи 0,5. Чанд ба чанд ҳамаш? 1.5 да 1.5. Талшинаи 0,5-ш 117 сом, 0,4-ш 115 сом, 0,3-ш 78 сом, 0,6-ш донаш 130 сом, 0,12-ш 245 сом, 0,10-ш 190 сом. USB ду тарафа лакзаги 1,25 ба 2.5 донаш 245 сом, воситаи 0,6 донаш 190 сом. И дар российския донаш 900 сомон. Чанд ба чанд? 95 ба 2.5. 95 ба 2. Сетка 20 ба 20 донаш 14 сом, сетка 25 ба 25 донаш 13 сом, сетка 15 ба 15 донаш 15 сом, сетка 10 ба 10 донаш 20 сом. Манзилатон номератон кун? 907 36 47 47. Я бор такрор. 907 36 47 47. Раҳмат канал. Ино дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳамон вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. Саломат бошед.